Салом бинандагони Хабар ТЖ. Инак шурӯъ мекунем ки Тоҷикистон кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии Хатлон ва дастгоҳҳои раиси вилоят низ тасмим гирифтанд, ки барои мубориза алайҳи коронавирус як қисми маоши худро ҳамчун кӯмак ба ин суратҳисоб гузаронанд. ҳакимзода инчунин ба аъзои ситоди вилоятӣ ва раисони шаҳру ноҳияӣ дастур дод, ки вобаста ба ҳолати пешгирӣ аз пайдоиш интиқол ва паҳншавии коронавирус дар қаламравии шаҳру ноҳияҳо тавассути пурзур намудани маъракаи безараргардонӣ ҷойҳои ҷамъиятӣ чорандешӣ шавад. аз ҷумла безараргардонии биноии ташкилоту муассисаҳо, корхонаҳо, сарфи назар аз шакли моликият бо истифода аз техникиву технологияи мавҷуда, бозору нуқтаҳои савдо, нақлиёти мусофиркаш, кӯчаю боғу гулгаштҳо ва дигар ҷойҳои гардиши аммаи шаҳрвандон, риояи қатъи гигиенаи шахсӣ, махсусан аз ниқоб истифода намудан ва тозаю озода нигоҳ доштани манзили зисти коргоҳҳо, таъмини роҳравии безараргардонӣ ва маводҳои антисептикӣ таъкид шудааст. тамоми роҳбарони ташкилоту муассисаҳо, раисони ҷамоатҳо ва маҳаллаҳо вазифадор карда шуданд, ки корҳои назоратиро дар ин самт пурзур намоянд, ки баргузори ҷамъомаду намоишҳои бо иштироки васеи аҳолӣ, худдорӣ варзида корҳои фармондиҳиро вусъат бахшанд, шароити арзанда кориро барои табибон дар маҳал муҳайё намуда, бо истифода аз имкониятҳо кӯмаку дастгириҳои иҷтимоӣ намоянд. раиси вилоят Қурбон Ҳакимзода инчунин барои дастгирии кормандони соҳаи тиббӣ, ки дар ин шабу рӯз ҷиҳати ҳифзи саломатии аҳолӣ заҳмат мекашанд, барои духтурони маълумоти олидор 500 сомонӣ, кормандони муоини тиббӣ 400 сомонӣ ва ҳайати хизматрасонӣ муассисаҳои тиббӣ ба андозаи 300 сомонӣ кӯмакпулӣ ихтисос додааст. тибби иттилои мақомоти Хатлон барои чорабинии пешгирӣ аз интиқол ва паҳншавии бемории коронавирус COVID-19 ба ҳисоби маблағҳои харҷномавии маблағҳои махсус, бақияи озод ва даромади барзиёдтаи шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон 5 миллиону 358 ҳазор сомонӣ ҷудо гардидааст. хеле хуб, дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, мана бисёр кормандон пул ҷудо карданд ва 5 миллион сомонӣ ин пули кам нест ва мо аз худо умедворем, ки худованд ҳама моро нигоҳ дорад ва шифо ёбанд одамои касале ки ҳастанд дар Тоҷикистон, дар ҳама ҷои дунё. шумо чӣ фикр доред, дӯстони азиз? ҳатман нависед дар комментария.